мебахшед, инро чӣ хел пур мекунанд? дар ин ҷой насаб, ном ва номи падаратонро менависед. ва албатта агар бо мақсади кор кардан рафта истода бошед, аз поёни калимаи кор хат гузоред. барои чӣ? агар масалан нависед ки меҳмонӣ омадаед, аммо дар ҳақиқат ҳамчун муҳоҷир фаъолият баред, шуморо ҳатман ҷарима мебанданд. ин ҳолатро пешбинӣ кардан мумкин буд. корти муҳоҷират ин яке аз чанд номгӯи ҳуҷҷатҳое ки барои зист ва фаъолияти расмӣ дар хориҷа лозиманд. апаҷон, мебахшед, ҳаминро худатон пур намекунед? шумо метавонед пеш аз сафар маълумоти пурра дар бораи ҳуҷҷатҳои зарурӣ ва инчунин дигар масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ дар марказҳои мусоидат ба муҳоҷирон ки дар Душанбе, Ҳисор, Кӯлоб, Айнӣ, Тоҷикобод, Хуҷанд ва Хорух ҷойгиранд дастрас намоед. телефонҳо барои тамос 900 800 800. муҳоҷирати меҳнатӣ бехатар.